ассалому алайкум подписчикони азизу гироми қадр, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод инҷа ҳастед. хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Подписчикони азиз, обзори навбатии мо ирӯз як сар ғинаҷинаки шведаки фасонаке баҳри шумо навор мекунем. хушрӯ бо диққат тамошо кунед, навора то ахирша тамошо кунед, дастгиритона фаромӯш накунед, лайкотона бизанед. бародарони азиз, фикр ақидотона дар комментария бинависед. касе ки харидор аст занг бизана, харидорӣ кунад. касе ки ба шаҳри Бохтар қариб аст дар хонаи пешӣ бибинад. мо ҳамин мола ҳози нав як хонаи бародар харидорӣ кардем, ба хотири зотиш овардем. нави ҳамин пишти дарозада ина дровардем, навор кардаистем баҳри мухлисон, баҳри подписчиконон ки харидорӣ кунанд. ҳамин хеле молора фақат бародарон барои мол кардан харидорӣ кунед ё барои боқидан нестанд, фақат барои мол кардананд. беҳад ба ҳамин гусалагиш чочпари хуб дораст, чочакҳои дарози хушрӯ дорад. подписчикони азиз, мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефон аст 17 38 98 78. дар рақамҳо ватсап имо ҳаст, телефони дастӣ 24 соата кор мекунад. бародарон азиз, мола хушрӯ бо диққат тамошо кунед, фикру ақидотон бинависед чӣ зот молай худаш мол диёрай. бародарони азиз, ина қафои мола тамошо кунед, 4 кунҷак молай беҳад чочпари ғавси хушрӯ дорад. мол ягон камбудӣ надорад. аввал хушрӯ дар ҳамин моли мо ягон камбудӣ дида намешавад. гусала ё шаке бародарони азиз, ҳамагӣ соҳибаш гуфт ки 8 моҳа гусала аст. 8 моҳа хай 9 моҳа. ҳамин хеле мора гуфтам бародарони азиз, не ки шумо бо худтон тамошо кунед. мол он чиз аён аст, ҳоҷат ба баён аст. мол бениҳоят моли дасти пои дарози хуб дорад, гардани фасон дорад. ҳозир масъалаи чочпашам нишон метиҳем. подписчикони азиз, ин хушрӯ бо диққат тамошо кунед, чӣ хел чочҳои дарози хуб дорад. иншоалло ки беҳтарина, беҳад синаки хушрӯ дорад. ина ай таҳт тамошо кунед, чӣ хел чочакҳои дароз дорад. бовар ки як хел ғинаҷинои буғизам хеле чоҷ надорад. бе ягон муҳоббат, бе ягон таъриф масъалаи ҳалиша ина ки аҳлаке. бародарони азиз, ҳозир қафошам тамошо кунед, халтасинаки хуб дорад. не ки бародарони азиз буғиз муғиз нест, соли ба роҳи ба қар рафтанаш камтар вақтш мондагӣ аст. подписчикони азиз, ин тарафи қафошам бибинед, чӣ хел бениҳоят чочаки пари фасон дорад. дидед чӣ хел халтасинаи хуби хуб дорад. бародарони азиз, иншоалло ки бениҳоят чочпари фасон дорад. шояд мара чочҳои дарози синаи сафед дорад. бародарони азиз, касоне ки ба шаҳри Бохтар қариб метавонанд дар хонаи пешӣ бибинанд, метавонанд ки занг бизананд, харидорӣ кунанд. бародарони азиз, нархи мол нархи дастрас аст. иншоалло 11500 сомонӣ муомила дорад, доставка дорад. занг бизанед, харидорӣ кунед. 11500 сомонӣ бародарони азиз. иншоалло ки ҳамин бозор набошад, ҳеҷ вақт 11000 11500 12000 мегӯянд, баъд савдо мекунанд. не ки 11500 бародарони азиз доставка дорад, муомила дорад. фақат занг бизанед, харидорӣ кунед. бародарони азиз, лайкотона бизанед, дастгиритона фаромӯш накунед. иншоалло ки навҳои мо баҳри шумоанд, дастгири шумо пешравии кори мо. иншоалло ки мо қатъи шумо ҳамкорӣ дорем. дуогӯ ҳастем дар ҳаққи ҳамаи подписчикони ба канали Бохтар Сити, ҳамаи бародароем ки дар ғарибӣ мусофиранд. худованд барори кор сарбаланд хонободӣ насибшон гардонад, омадани дидори падару модаршонам насиби рӯзӣ гардонад. як лиқма нони ҳалола барои ҳамаи мо шумо насиби рӯзӣ бигардонад. то наворҳои оянда, худоҳофиз.